ассалому алейкум тамошобинон. Ма имрӯз барои шумо ҳамин общежитои ки дар резоҳо ҳастанд нишонтон медиҳем. имрӯз хайнаи пеши общежитода бо хеле общежит мемонанд. инами хеле инҷада ози замина кандестанд. замин инҷа ҳамаш қумби холӣ буданд. инаи шитоби хока бигиранд, онаҳо мобайни заминда мобайнда клёнка мондагиай дар болои кум дар хоб овардаги рехтагиам ё ҳамахе фақат барои ҳамин инҷада хок проблемае. дар ин бора хоки сиёҳ барои ҳар чиз бароранд. яъне қумбе аст ки ира бин. инаи общежити якум, инаи дуюм, инавуш сеюм. вале бо даронашам нишонтон метиҳем. инҷа кӯдакҳо бозӣ мекунанд. нами инҷара бояд чортаи дига тари хаймаш мегӯянд. бояд хайма бимонанд. ина инҷа дидӣ, ина хок дар ин болоҳай, и ҳамаш қумбай. ами хел як 50-40 сантиметра где-то ҳами хок сиёҳай, баъд клёнка мондагиаю ҷудо кардагиай хокаи у қум. инҷа мардум медиранд, мешинанд, яъне галошум инҷа сори дораи шум. намиҷа кӯдакҳо дар ҳамин общежитҳо зиндагӣ мекунанд. общежит инҷа лоқошум, инҷа велосипеди бисёр ҳама велосипед доранд. ва ҳамаро велосипедои бепул метиҳанд. миллату ҳама велосипед. манам дорам. хай инамиҷо ҳама велосипед. инҷа территорияи духтурхонае. яке бисёр тоза рӯзгоранд. немисол очин ответствениянд. ҳамаи кор намиҷа ҳамаш деэтажа намеро мегӯянд общежит. намиҷада информатсияҳо ҳамаш ҳастанд. ози медро ман съёмкату мекунам. якум этаж, дуюм этаж то заҳанҳам ҳаҷадаго овозо меоянд. инаби общежит. инаи ҷои душевой, мужской душевой. инахе ҳамаш кабинаҳо. инаи шахай барои торакини тоза кардагӣ. ирама бисёр вақт сахтиш мекунад ки одамо овозӣ накунанд. вообщем ҳами душевояш. ин шай женский намедроем, ёж женский, иш мужской. ҳайҷа туалет отдельный, кабина ҳамаш хай ҳаст. уж неважный. инҷа бо ҷои стиралка дорад. инҷа лоқора мешуванд, дар инаи сушид мекунанд. инаи холодильник мондагие. инамехел ҳар як кас холодильник дорад бо номеро қитина. неки мо холодильник харидем, дар комнатамо овардем на отопление. в общем дар ин бора проблема нест.
и тарафи запасной входай. Неки хай гуяй. Не проблема не с ней бараш. Не идет чой кухни шуй на сад орда. Здрасте. Да, здрасте. Алло. Алло. Это наша кухня, да? Да, вот кухня. Вот учатся люди на немецком языке. Мирные люди живут. Все. В общем, у меня и этаж. И что нам тоже. И детская комната. И на мардумо овардан диванора. Yo'qmish. Menimcha mashinani kundoqimcha bo'lib ekman. Neyce Berun. В общем, мы дим этажом ранги хамушай. Хетоза, я mam джой душевой, но смокинг и мужской, и ми комнатой домой. очень навижама дим этаж нишон ту метим. Ина где мардум. Там машина амаш парковка дора, барай машина. Ина хок. Ҳозир мерам магазиношна бо сёмка мекунам. Нишон то метим магазинҳои фирми ниш мерем. Ай метавонед барои ҳамин видеои мо ягон лайк ҳам монед, подписатсия кунед. Мо бохурсанд мешавем аз ин корот.